расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни ҳафтум рақами рейтинг Никита Крилов бо рекорди 29 ва даҳум рақами рейтинг Райан Спан бо рекорди 21.7 рӯзи 25 феврал дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша оғоз мекунем ва оғоз мекунем аз ташкилоти Eagle FC ки онҳо чемпиони нави вазни нимёнаи худро эълон карданд. ба чемпиони пешинаи худ ҷангвари бебохти тоҷик Самандар Муродов миннатдории худро расонданд. аз сабабе ки Самандар Муродов аз ташкилоти мо меравад, соҳиби камарбанди муваққатӣ Имомшафӣ Мухтаров пурра соҳиби камарбанд мешавад. ба Самандар Муродов барои муҳорибаҳои гузарондааш дар ташкилоти мо миннатдории худро мерасонем навишта шудааст. бале дӯстон, Самандар дар ташкилоти Eagle FC таҷриба гирифт, муҳорибаҳои дурахшон гузаронд, чемпион шуд. аммо акнун вақти боз ҳам ба боло рафтан ва дар ташкилоти рақами 1 ҷаҳон UFC баромад кардан омадааст ва мо умедвор мешавем ки Самандар Муродовро соли 2023 дар UFC мебинем. дӯстон, беҳтарин хабар барои шумо. акнун шумо имконият доред ки чиптаҳои даркории худро бо нархи арзон аз ширкати Авиакаса Официал дастрас кунед. ин бародаро одамони бабоварӣ буда тӯли чанд сол аст ки дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. шумо аз ин ширкат чиптаҳоро ба тамоми самтҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. барои ҳамин худи ҳозир ба WhatsApp номерҳои даруякнамуда муроҷиат карда чиптаҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон теҷа гап занед. ситораи UFC Шон Омели гуфт ки агар муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Алекс Перейра баргузор гардад, ки ғолиб шуда метона. ҳамзат метона ки Алексро ба қатл расона. Алекс дар дасти чапаш зарбаи хеле сахт дорад. аммо агар ки ман дар ин муҳориба ғолибро интихоб кунам, пас ин Ҳамзат Чимаев мешавад. ӯ метона ки бо чунин ҷангварони калон ва бадҳайбат гӯштин гирад ва ман ба ғалабаи Ҳамзат боварӣ дорам ва агар ки онҳо вохӯранд, пас Ҳамзат ғолиб мешавад. греплинги Ҳамзат бениҳоят хуб аст ва ӯ худаш низ метона ки любой ҷангваро ба нокаут равон кунад, гуфтааст Омели. дӯстон, оё шумо бо суханҳои Шон Омели розӣ ҳастен ё не? метонем фикротона нависен. мо бошам мегзарем ба дигар хабар. шаби гузашта варзигари бебоғ ва ҷавони тоҷик ҷангвари UFC Нурулло Алиев нишон дод ки 3 моҳ пеш аз муҳориба намояндагони USADA ба назди ӯ омада аз ӯ допинг тест гирифтанд. худи Нурулло Алиев шаби гузашта ана ҳамин аксро гузошта чунин суханҳо навишт: USADA тафтиши допинг 3 моҳ пеш аз муҳориба. ва дӯстон, бояд қайд кард ки бисёри ҷангварони UFC нисбати USADA шикоят мекунанд ки онҳо ҳам ногаҳонӣ ва ҳам любой вақт омада метонанд. чанд муддат пеш топови ҷангвари UFC Пауло Коста гуфт ки дар вақти вазнкамкунӣ соати 6 саҳар ба хонаи ӯ омада ӯро аз хоб бедор карданд. ва акнун дӯстон, чӣ гуна ки мебинем, онҳо тафтиш кардани Нурулло Алиевро низ оғоз карданд. хотиррасон мекунем ки Нурулло Алиев аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC бояд ки рӯзи 25 феврал гузаронад. рақиби ӯ ки мешавад ҳоло расман эълон шудагӣ нест. барои ҳамин интизори хабарҳои хуб мешавем. ба Нурулло боша омодагии хуби беосеб орзумандем. шаби гузашта менеҷери машҳури ММА Али Абдулазиз хабар дод ки муҳорибаи Генри Сехудов ва Алҷемин Стерлинг барои камарбанди вазни 61 кг баргузор мегардад. ман бесаброна бозгашти дӯсти худ Triple C Генри Сехудовро интизорам. Алҷемин ба ман маъқул аст ва ман ӯро дӯсти худ мешуморам. Алҷемин Стерлинг бо Генри Сехудов меҷангад. дар рӯсӣ гуфтанд ки ҳамаи кор ҳал шуд ва Стерлинг аз ин чиз хабардор аст, навиштааст Абдулазиз. дӯстон, фикр мекунам ки ин муҳорибаи шавқовар хоҳад шуд, чунки баъзаи ҳар дуи онҳо гӯштин аст ва мебинем ки кадоме аз онҳо дар ин муҳориба ғолиб шуда метонанд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавен, фикр ақидотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.